куч-куч кунад. Занашу фуш-фуш кунад. Гапай ахбахира гап назан дари туй. Медони дари туй шабача чандин офизора даъват кардагия. Ҳа, ки буда офизор? Тамоми офизора даъват кардагия. Э. Ҳо. Ҳа. Медони кия? Кия? Убайдуллои Садулло. Ранги банкаи пивадло. Рӯзибеки Файзалӣ. Ранги хушхори Миралӣ. Ҳабибат Давлатова. Вақтиёр хеле метавон. Меҳрубони Равшан. Ранги баклашкаи руған. Э, бо медони ҳама суруш кия? Ҳа. Фарзонаи Хуршед. Аҳо, мебароша тайбе. Э, бо медони кия? Ҳа. Шабнамаки Сурайё. Пеши Мугамбо биё. Аҳ, Ҳа. акиҷа донжван мондагӣ пеши Мугамбо. Э, худоя буроина даби. Чо када, чо када? Бини думи мушвори. Чикал ту ошиқ мешавам, мана душмани назар ба ту ман хеле хушрӯям, девона. Воҳ, акам ту хушрӯӣ? Ҳа. Барои чи агар хушрӯ бошӣ гӯшот лаққал? Охи ҳар як хушрӯ ба худаш камбудӣ дорад. Оҳ, аки камбудиҳои ту ҳама гап нест. Ҳа. Ака ин гапорамон. Ҳа. Нигоҳ мекунам ақрабак тамом шудааст, шабачаро гусел мекунем, шабача меояд инҷа рақс мекунам. Бахто? О, Муборак шав. шабача меояд инҷа рақс мекунам, рақсу бозӣ мекунем, ақрабак то хӯрдааст бахто. Ҳамеша ая табрик охия табрики баъдан. Хай шабачара табрик кардем, чанд бор табрик кардем, бозам шабача фурсати муносиб истифода бурда мегӯям ки як ҷавоне шав байни халқ боло карда сар, бо сарафрозӣ падар гӯяд ки дорам ман писар. Халқ гӯяд ҷони ман осудаву ором бош, хокагири зар шавад, раҳмат бар устоду падар. Бозам бобоамон мегӯянд ки мардӣ набувад ғел задан дар ҷойгаҳ. Хап! Ту чӣ? Мардӣ мардӣ набувад ғел задан дар ҷойгаҳ. Тарни мегӯянд, мегӯянд ки қаду қади арара шабача. Чашмон чашмои ғара шабача. Зандор ки шудӣ фели банта парто. Дар сари раҳат баландия шабача. Шабача қул шаро баса ба даст гир. Мабодо пеши янга ту шави пир. Матарс. Матарс ханҷару кор гимшаб, биёр ту мардиро ба даст имшаб. Ишавай пага шава ихтиёр нахта. Ҳо ҳо мегӯянд мардӣ набувад ғел задан дар ҷойгаҳ, мардона бувад пушт кардан турбаи каҳ. Хоҳӣ ки туро мард бигӯяд янга, гурмуш ту бикун ҳар саҳару ҳар абету ҳар бега. Як қарсак барои шоҳаншоҳ мезанед. Муборак бошад, муборак Янга ма бошад. табрик кун. И? Ҳа? Янга ман хеле шабача табрик кардан мегира. Э? Ба хотири Беларуси нозанин мегӯем ки машав ғамгин агар духтар бизодӣ. Машав ғамгин агар духтар бизодӣ, хай кори худо чанд қай зоидан мизоидан. Ки бо духтар бувад пайваста разбор. Ҳа. Пас о духтар соҳиб коҷ гардад, аз пеши оғил аз сигаре сир кардан мешад безор. Эй, Ҳа. Муракша. Қатора Гӯш кун мара. Ҳа. Як чисотка як герчика тирма кадан дарак ёфтӣ? И? Чӣ хеле? Аку медонӣ чӣ хеле шид? Аҳа. Иҷа беҷа беҷа бо. Аҳа. Як чисотка як герчика тирма кадан гӯя чисотка таноша хоридаса суруги касалиш гузашта. Оҳо. Алам ка таноша хорида герчик ларзиш. Баъд ҷура чисотка таноша хоридаста ҳам хел мекунад ки гӯшиш мекана. Оҳ. Ай форшка тирма мегирад чини бери мепартия. Оҳ. Бо хоридаса ки и гӯшиш мекана. Оҳ, бача. Ай форшка тирма бери мепартия. Хоридаса ки биниш меғалта. И хелиям ки иша мепартия. Баъд ҷура герчик медони чӣ мегӯяд? Аҳа. Мега эй братан, оста оста баромада рафтести? Эй гапорамо шабачада вақт нест, вақт нест. Ҳа. Вақт тамом, шабачаро ба хонаи вақт гусел мекунем, базми мо давом дорад. Муборак. Шабача, бозам хушиҳои зиндагиро таманно мекунем. Ҳа. Қатъи ҷуроат биё рақсу бозӣ кун, хушиву хурсандӣ кун. Шуниди? Ҳа. Шабача гуфта ман 12 намедурам. Гап нест. То соати чили шав ҳамиша даҳем. Зиқ наша. Рақсу бозӣ мекунем, хушиву хурсандӣ мекунем. Ҳа. Ҳанака ма медонӣ барои додарако чӣ мегӯм? Ҳа. Додарако. Эй майли. Ҳа. Як қарсак барак мекунем баъшо. Ҳоли бемаъки додарако ман бигӯм ина. Тобистон мо дада чӣ гапа футболка ина нигоҳ футболка дора. Эй, ман будам ҳамҷода. О, ҳамин забон дони ҷаҳон дони ман чанд бор туро мегӯм. Ҳа. Додаракои азиз танатона бихонедам футболкотона бихонед ва бихаред. Эй, иша дига кепкаш худ шарма гӯри. Дани ҳам бародар мо футболка харидам, хеле воима карда рафтесан, намедонад дар пеши футболка чӣ навиштагай. Аҳа. Майда карда хондем, навиштагай ки ин футболка барои занакҳои ҳомиладор. Ҳамин додарамо пӯшида катагӣ карда гаштям. Ҳа. Чӣ хеле қарсакҳо чӣ Эй, хеле? ҳама майли. Ҳа. Як одам шиштаги танаш пури тимор. Воҳ. Танаш дар шашта ҳафта тимор дорад. Аҳа. Баяд раис мепурса, мега эй бародар, ту чӣ дард дорӣ? Худо шифот бутаву, яке ту чӣ дард дорӣ, қа тимор дорӣ? Мега раисҷон, иш тимори тарсай, иш тимори кушоишкорай, Аҳа. иш тимори бахткушай, иш тимори тахткушай, ҳамаша нақл мекунад. Ба раис медонӣ чӣ мега? Чӣ мега? Мега, додар, ҳамин туморо тамаша бикан парто, я миллора тай кашку бигардохӣ. Беҳтарин гап гуфташан, лекин насиҳати зур кардашан, насиҳати зур карда. Бозам хурсандӣ. Қарсак баракун, айшмо набаря. Вали бачаҳоро диди, шарои нар. Шарои нар ясу, шарои модаҳо ясу. Қарсак барак бикунем. Агар духтаро ҷои якума бигире, бачаҳо калочои духтаро. Лекин бачаҳо ҷои якума бигире, духтаро сигарети бачаҳо. Ҳоле фақат хоҳиш мекунем, духтарако, кампирако, вампирако, як қарсак бари бачаҳо рафтем. Бебахши, братчика, ман нармода нагуфта будам. Шарои нарама тайёра. Свистокош қатия. Рафтем. Хана ки ту дидӣ? Нар нарайда. Хан ту дидӣ? Охи, аз тарафи занако ту дидӣ? О, мардак, Парай, парай, ме бача. Ку мардако рафта меяд, дастона бардорем. Ё гудако, алина мардако. Ана ку бугу занакоро. Бугу. Ту бугу, охи наздикӣ. Зинда боша. Барои ҳама ка мегӯянд, ки ҳарчи моро хору зор мекунад, гардани каҷмон мекунад, шаҳбача барои худат дахл дорад. Ҷои ҷангай, ҷои нанг нангай. Роста мегӯям. Дар даври безани фатира танҳозани гузашт. Зиндагӣ пастию баландиҳо дорад, дар зиндагӣ пастию баланд. Зиндагӣ ранги старес мерава. Ранги троллейбус мерава. То биёр, то биёр, зиндагӣ то биёр. Мега, ки ҳарчи моро хору зор мекунад, гардани каҷмон мекунад, пеши марду номард дастурозмон мекунад, инами носу сигарет мекунад. О, ҳарчи моро шарманда мекунад, беобрӯмон мекунад, дар байни дӯсту душман рекламамон мекунад, аз дару фарзандмон ҷудо коньяку арақ мекунад. О, ҳарчи моро бемор мекунад, туберкулёзмон мекунад, пушти панҷарамон мекунад, зинда ба гурмон мекунад, ин корро нашаву герра мекунад. Ҳарчи моро мард мекунад, марду номард мекунад, ҷош меяд, мекунад, ин кора тоқа янга мекунад, занак мекунад. Барои ҳамиқа бар ҷавон паҳлавоно, бари зан, мардум, як қарсаки тоҷикона мезанед. Э, зинда бошанд, зинда бошанд. Як бор дигар шаҳбачаро табрик мекунем, барои саҳна Убайдуллоҷонро даъват мекунем. 15 минут дига мехона шаҳбача, соати 11 мешава, шаҳбача медроя. Дигар намеброя. Бо нафрата бу меброя. Марҳамат, Убайдуллоҷон. Ба хотири Убайдуллоҷон мегем, ки димдим нако, охи чӣ хел одами ту. Ба хотири Убайдуллоҷон мегем, ки эй бародар, хоки поя тутиё, любое время заказ кардам, ба биё. Як қарса ба хотири Убайдуллоҷон мезанем. Дар коҳи биёбону дар дашти чаман, гоҳ нолаи ту хуш асту, гоҳ нолаи ман. Ту нола зи гул дорӣ, ман нола зи ёр. На ёр ба ту вафо кард, на гул ба ман. Зинда бош. Акай Бодла, як қарса ба хотири акай Бодло мезанем. Хайрандаш киҷоди, хайрандаш буро. Не, акай Бодло медони чӣ хоҳиш када? Мега, ки ами акай Убайдло, ман хоҳиш мекунам, рахосшумада подарка кунам. Зинда бош. Хайрандаша би калашаги куни атёрка. Манам аз суруди рақсӣ бари шумо, ҳамаи шуморо ба рақс мехонем.